азизонам, дарё ҳеҷ гоҳ мавҷашро тарк накард, реша ҳам дарахтро ҳеҷ гоҳ тарк накард. маҳтоб ахтаронрову хуршед осмонро тарк накард. шер шоирро тарк накард, гул боғро. фақат мо инсонҳо будем ки инсонҳоро тарк кардем. ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт ба дунболи сурати зебо набошем ки рӯзе пир хоҳад шуд. ҳеҷ вақт ба дунболи андоми хуб набошем ки рӯзе иваз хоҳад шуд. ҳеҷ вақт ба дунболи мӯйи зебо набошем ки рӯзе сафед хоҳад шуд. баръакс, ба дунболи қалби пок бошем ки ҳамеша дӯстамо дорад.